заҳролудшавӣ аз дуди ангишт то рафт бештар мешавад, аммо шумораи он дақиқ нест, чунки ҳангоми заҳролудшавӣ худи сокинон сари вақт пешгирӣ менамоянд. ин ҳолат ҳамарӯза дар шаҳри Хуҷанд ва ноҳияҳои атрофи он ба чашм мерасад. ҳодисаи фавт низ бо сабаби заҳролудшавӣ аз дуди ангишт мавҷуд мебошад. Oğlu man, hani nazı sandalye ve komerat bir sortar ugalmış. Чикор мекунед то угар шаванд агар? Agar ugalşan agar, daro jurgot. Bir sortar jurgot istifade mebereyim. Bazı neveriyam yaşad ham peşi onaş ve komerat ve yam yaşad bazı. Aysobi sandalye, aysobi kömür diye ko. سرو دار که دلو بیهزور میشه مولو گال میشی hakun daru tereze utkuşu da havayı toz ki meşnim de Sandalye ve yok şimdi şişteki. Böyle pirinden açtaki. Hay kömür ayanda peçkanda. Saradat konundaki büşketi. Sandalye ve xoraftagimi угар шудагими? Xoraftagi ne ugar shudagimi? Dadisar шудагими? Ne. Dar mıkna, sulfa, katik piyoz miyaz sürmüş mevridde. Oynahoyum yakışıyorum, daroyum yakışıyorum. Vaktiki kumur kalam yakınıyım, yetim kalam yakınıyım. Zaten o gün yakışıdaki diye barı hamin mo ugar nameşe. بعد از که اوجه درگرفته شدن سونی خوم میکنیم ده شب به خیر کومر پارتوفته همه جای کشته خوم نمیریم ده برای همین گرش دیگه نمیریم. фотима Қурбонова сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аст. ҳамарӯза барои гарм нигоҳ доштани хонааш аз ангишт истифода мекунад, чунки ангишт ягона воситаи гарм нигоҳ доштани ҳуҷрааш аст. фотима хола таҷрибаи хуби истифодаи ангишт дар сандалеро дорад. қариб ки заҳролуд намешавад, вале набераҳояш ки хурд ҳастанд эҳтимолияти аз дуди ангишт заҳролуд шуданашон бештар аст. дар ин ҳолат биби ба онҳо ҷурғот медиҳад то организми кӯдак тоза шавад. қаҳрамони гузориши мо Фотима Қурбонова нақл мекунад. баъзан аз хоб бо дарди сар бедор мешавад. сабаби асосияш ин дуди ангишт мебошад. ба ин ҳолат одат кардааст. ҳангоме ки бо дарди сар мехезад, сари вақт ба ҳавои тоза мебарояд, чунки ҳавои тоза боиси беҳтар шудани ҳолаташ мегардад. Şabba manım ince mana hantı mekşam fortuşkiya. Ha beni fortuşkam çoğduge. Bu sali esim mekşam ya. İnce o hepsiram jokemite ince kudan komiram sana hem xalaq komiram. Meşim bazı meşim devde bir buram berim ben vay mekhuram. Kaçık mekhuram. Saram dar kados gufta vay kunam kaynoban vay meked. Piyozze me giftanın mayda kadar me dodan kaçık kedi. Hemine xurit kelin zug meşit mekfta. خون نروید خورید خورفته میمونید میگفتن آجتون خیلی تو راه روید. сокинони кӯҳансол таҷрибаи бой дошта барои пешгирии заҳролудшавӣ аз дуди ангишт кушода мондани тирезаи хонаро тавсия медиҳанд. ҳамчунин ҳангоми заҳролудшавӣ истеъмоли ҷурғот ва сайрогашт дар ҳавои тоза манфиатбахш дониста мешавад. аммо тавсияи табибонро барои пурра шудани маълумот дар бораи пешгирии заҳролудшавӣ аз дуди ангишт гирифта натавонистем, чунки духтурони шӯъбаи ҳемодилиз ва детоксикатсия ба гурӯҳи кории мо вақт ҷудо карда натавонистанд. ҳарчанд сардухтури беморхонаи клиникавии рақами 1 шаҳри Хуҷанд Фирдавсхон Тӯрахонов онҳоро огоҳ карданд ки мусоҳибаи кӯтоҳро анҷом диҳанд то заҳролудшавӣ аз дуди ангишт пешгирӣ карда шавад. аммо кормандони шӯъба бениҳоят серташвиш буданд. ҳамасола дар фасли сармо сокинон барои гарм намудани хонаҳояшон аз ангишт истифода менамоянд. роҳҳои нодурусти истифодаи ангишт боиси заҳролудшавии инсон мегардад ки оқибаташ ҳатто марг буда метавонад. кӯҳансолон тавсия медиҳанд ки баъди андохтани ангишт ба печҳои бобоӣ ва сандалӣ бояд тирезаро кушода монанд то дуди заҳрноки ангиштро ҳавои тоза бартараф намояд. гузориши Мафнушкур ва Наимҷон Айюбов барои барномаи иттилоотии хабар.